салом дӯстон, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. расман Рулло Алиев ба Атагон бармегардад. дӯстони мо, ба ҳавои сард нигоҳ накарда ба шумо пойафзулҳо ва либосҳои мутобиқ ба ин фасли солро пешниҳод мекунанд. ин пойафзулҳо аз чарму замчи тоза ва либосҳои аз матоъҳои қиматбаҳо истеҳсол шудаанд ва ба сифаташон кафолат дода мешавад. барои фармоиш додан дар ватсапи рӯи экран бодан нависед ва барои тамошои дигар намуди борҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. ногуфта намонад ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. пас бо дили пур ва роҳат интихоб намоеду фармоиш кунед. муҳрибаи дуюми деринтизори Рулло Алиев дар UFC муайян шуд. бояд гуфт ки варзишгари тоҷик пас аз ҷароҳат ва ҷарроҳӣ ва баъди барқароршавии тӯлонӣ ба Атагон бозгашт. акнун 11 январ дар мусобиқаи UFC Vegas 101 ки дар Лос-Вегас баргузор мешавад, Рулло Алиев зидди Янал Ашмус муҳриба хоҳад кард. нахустин муборизи UFC аз Тоҷикистон Рулло Алиев дар ин рӯзҳо омодагии худро дар Флорида пеш мебарад. моҳи сентябри соли 2022 ӯ имконият пайдо кард ки дар Dana White Contender Series баромад кунад. инҷо вай бо нокаути техникӣ бар Ҷош Уик пирӯз шуд ва ба UFC шартнома баст. Алиев аввалин муборизи UFC аз Тоҷикистон шуд. финалисти гран-при дар вазни нимванз Фаридун Одилов дар бораи мубориза барои унвон фикри худро гуфт. 15 декабр дар SCI 182 Одилов бар зидди Адлан Ибраҳимов барои унвони ғолиби гран-при SCI дар вазни нимвазн мубориза мебарад. рекорди Одилов 18 ғалаба, 2 мағлубият ва 2 мусовӣ, яъне ничия мебошад. ибраҳимов дар тӯли фаъолияти худ 8 ғалаба ба даст овард ва 2 маротиба мағлуб шуд. ҳар ду медонем ки омодаем якдигарро дар қафас бикушем, гуфт Фаридун Одилов дар бораи муҳрибаи 15 декабр бар зидди Адлан Ибраҳимов. Я не знаю, как пройдет. Мы оба молча готовимся, друг другу ничего не говорим, но мы оба знаем, что готовы убить друг друга в клетке. Готовимся к этому. Как сказал Фаридун, что мы готовы друг друга убить, я никого не готов убить, я главный мусульманин. Я покажу в клетке, на что я способен и насколько я готов. На твой взгляд, самым интересным боем из этого карда, какой бы ты видел? Ну, я думаю, что главный кард все главные красивые бои будут. Но остальные тоже, не говорю я, что они некрасивые, но там самое, то, что выбрали, если главные, они будут самые интересные для зрителей. А для меня все интересно. Фаридун Одилов дар деҳаи масҷоҳи Тоҷикистон соли 1992 таваллуд шудааст. муҳрибаи аввали Одилов дар ММА ки моҳи августи соли 2016 баргузор шуд, бо қарори ҷудогонаи доварон бо ҳисоби мусовӣ, яъне ничия анҷом ёфт. аммо дар ҷанги навбатӣ Фаридун тавонист дар даври аввал бар Муҳаммад Апанди Магомедов бо нокаути техникӣ пирӯз шавад. моҳи декабри соли 2022 Одилов бо SCI шартнома баст. дар моҳи январи соли 2023 ӯ дар ин лига дар мубориза бо Амин Нурӣ дебют кард. дар ин муҳориба Фаридун рақибашро дар даври аввал шикаст дод. дар муборизаи охирон ки моҳи март дар мусобиқаи SCI 153 баргузор шуд, Одилов бо нокаути техникӣ бар зидди Натали Сиофило пирӯз шуд. 11 августи соли 2023 Одилов бо Вагнер Прадо дар доираи чораки финали гран-при SCI дар вазни нимвазн мубориза бурд ва дар даври дуюм бо усули буғӣ пирӯз шуд. 24 декабри соли 2023 бошад. дар SCI 168 Одилов бо нокаути техникӣ дар даври сеюм бар зидди Михаил Махнаткин пирӯз шуд ва ба финали гран-при лига баромад. дӯстони азиз, биёед ҳар ду варзишгари тоҷикро дастгирӣ мекунем ва дар комментария Нурулло ва Фаридун ба пеш менависем. ва мо бошад дар ҳамин ҷо бо шумо хайрхуш мекунем то наздиктарин дидор. хайр азизон.